ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ. Имрӯз хостам як хиколчи кушим. Чанд қадар гӯшт метиҳад, ҳозир хиколи або худаш або баён мекунем, баён мекушем. Сони барои куштананда якдига бо баён мекунем, баён мекушем. Мош тавозумон ованда. Дуи 700 соз. Хиколча ин покуштана накун айку мош барои куштананда якдига баён мекушем. Концерт концов инҳо ҳамаш харгӯшҳо асташ барои гӯшт ба ин ҳамаш. Ана гӯра 700 грамм бомад ҳозир мекушем. Босони якдига баён мекушем ки чанд кило метиҳад. Ман бо видеоман бо домоша нигоҳ мекунем сони видеое. Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ. Давоми видео хиколчамо 2 кило 700 грамм бомад буд. Ман ҳозир вақт баъд аз куштанда ҳозир вазнаши бо ҳак мефаҳмем. Чанд қадар гӯшти ба метиҳад, тоза метиҳад. Тавозе уже як тара буд кадаги мо ончи болш буд чанд кило мешавад. Худи гӯштичо мондем. Вазни зиндаш 2 кило 700 грамм буд. Ана вазнаш баъд аз куштанда гӯшти ба мо тоза мо 1 килою 570 грамм бомад. Яъни канал обуна шавитон, лайк ва комментарии худатонро фаромӯш накунедтон. Ташаккур ба диққататон. Дигар хонабуд сарбаланд боштон.